ба тафсилоти гузоришҳо таваҷҷӯҳ кунед. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов 3 нафарро барои дуздии сӯзишворӣ дастгир карданд. гумонбарон сокини ҳамин ноҳия буда аз пойгоҳи нигаҳдории сӯзишворӣ ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Октан сервис тааллуқ дошта 2 тоннаи 230 литр сӯзишвории дизелӣ тасарруф намуданд. коркарди ахбороти оперативӣ ба нозирони минтахавии милитсия дар ноҳияи Ҷаббор Расулов имкон дод дуздии сӯзишворӣ аз пойгоҳи захиравии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Октан сервис воқеъ дар кӯчаи Навоии шаҳраки Меҳрободи ноҳияро пешгирӣ ва мулкияти ҷамъияти мазкурро аз талафоту тасарруфкорӣ ҳифз намоянд. 3 нафар гумонбаршуда Улҷаев Охунҷон Муминҷонович, Ҳикматов Шӯҳрат Абдуқундузович ва Валиҷонов Аҳрор Иномҷонович соли таваллудашон 1994 истиқоматкунандагони ҷамоати ғулакандози ҳамин ноҳия бо маслиҳати пешакӣ давоми моҳи феврал то лаҳзаи дастгир шудан дар 10 ҳолат аз ташкилоти Октан сервис 2 тонна ё 230 литр сӯзишвории дизелӣ тасарруф намуданд, ки зарари расондашуда 16560 сомониро ташкил медиҳад. ҳамин ҳар бори гирифтагӣ чанд канистр пур мекардем? 4 بار 100 لیتر گرفتیم، اون که 320 لیتر گرفتیم. чапдастиҳо асосан шабона содир мешуданд. яке аз ин иттифоқи 3 нафара Охунҷон Улҷаев корманди Октан сервис аст ва бо мусоидати ӯ, яъне ҳангоми дар басти корӣ будан дуздиҳо содир мешуданд. барои интиқол додани сӯзишворӣ гумонбарон аз воситаи нақлиёти боркаши тамғаи портер истифода мебурданд. ҳар кадоме аз гумонбаршудаҳо вазифаи муайянеро иҷро менамуд, ки онҳоро ба мақсад мерасонид. вазифаи шумо чӣ бурад? вазифаи ман онҷа мегуфтим хам меовардем онҷа мерехтем онҷа пур мекардем ба мерахтем. санаи 28 феврал охирин иқдоми дуздиҳост. зимни аз ҳудуди пойгоҳи захираи сӯзишворӣ берун овардани 320 литр сӯзишвории дизелӣ гумонбарон Улҷаев, Ҳикматов ва Валиҷоновро милитсия ғофилгир намуд. зеро нозирони минтақавии милитсияи аз шеваи дуздиҳо бохабар минтақаи маъмуриро зери назорати оперативӣ гирифта буданд ва дар натиҷаи шароити идорашаванда дуздон ба даст афтоданд. дар натиҷаи гузарондани санҷиши маълумот мо шаби 28 феврали соли равон 3 нафар гумонбаронро дастгир кардем, ки онҳо дар ҳақиқат дар амбори сӯзишвории Октан сервис маводҳои сӯзишвории садаркат дузида 10 ҳолати дузиро содир намудааст, ки пурра ба айби худашон иқрор гардиданд. ба иттилои тафтишоти пешакӣ кирдори ба ҷомеъ хавфнок дар ҳоле ошкору пешгирӣ гардид, ки масъулини ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Октан сервис оиди тасарруфкорӣ хабар надоштанд. воридсозии як лухти сӯзишворӣ аз хориҷа ба минтақа самти фаъолияти ташкилоти мазкур мебошад. баъди ошкор гардидани дуздиҳо ҷиҳати пешгирӣ аз чунин кажрафторӣ ба зарфҳои оҳанӣ тамғаи қурғошӣ мезаданд, ки назоратбариро осон ва эҳтимол рух додани ҳолатҳои дуздӣ бо дасти худиҳоро аз байн барад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.